Салому алейкум, дӯстон. Ҳозир ороишман мекунам. Точнее кардам, фақат туш монда ба мебирорумтон. Чия Дубая нишонтон метиём. Ма ай вақте миҷа часпондам, миҷаам бисёр рехтана поёнангиёш дарози хушрано. Болангиёш гарени рехтам, барои ман миҷа часпоният то ба кадам. Барои ман натуральная гарени нағзамин. Аз бема полностью кунам, ба нишонтон метиём. Афтаи хай уснашака кадани ҷонома. медонем чи ай ҳама безеб да Дубай чай вақте ту забони англисия намедонӣ. гарени безебай дӯсто асобина барои туристора ами забони англиси худ бад буда. Ма иқа сол русӣ хонда гаштам. Неки Русия ҳам хуб е дӯсто. Мақсад на Дубай ҳама ҷо бевиза. Чанд давлати фарод вақте паспорти Русия дошта бошам бевиза будааст. На туризоро чӣ бояд има буд дӯсто? Я бин. Ма ҳозир например ТЦ мерам як ҷо мебарам. Меган ки ягонча савол метам ма бомба мегум. Ҳа. Айчисе мегум ҳа. ба худо англисия бояд донӣ. И хуба е дӯстон. ҳозир медонем чӣ кор мекунам. Ой соат мода 9 мерам я шопинг мекунам. Я вау ке либосои чӣ магазини маҳинарам фасона дӯстон. Я хеле бурукшаби чӣ хеле бурукардам барои Дубая мегирам. чӣ мекунам? Мерам я шопинг мекунам барои ман либосои ғавз гирифтам да иҷа намешам. баъдаш мерам я ош мегирам. Да иҷа ҳама оши бамаза чӣ будааст? Оши афғонӣ будаем. аз мерам я оши афғонӣ заказ мекунам. Не ки форсия донистанаш хуб буда. мақсад худмода осонтаре. барои ҷа форзабона бисёре. Прикин мара да иҷа эҳтиёҷ форсо бисёр медонам. ва бухуда мошин нигоҳ мекунам. Почти ҳамаш мара мешинасам фикр кун. Вау, I'm popular. ай худоя. одамои нағзан чӣ қаҳрманд мекунам. хай ҳамаи одамои худмона медонанд ку. тека одамои килаҷи зиндагӣ мекунам. ҳозир мерем ошона мебинем ба мазаш чӣ хел бошад. ихе таърифш мекунанд дар Дубай. салом, шумо дар бораи корти Тинькофф маълумот доред? агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. интиқол додан то 20,000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинькофф бефоиз. кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. интихоби мо корти Тинькофф. барои дархост